Дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам: грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория да, бардоро, бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, ай худшон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат, ай бардоро, ай рӯи кило зависит мекунад. Шумо, бардоро, фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания акай Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. Ана, бародарои азиз, дунё ҳама реклама. Мо як минутак реклама мекунем. Ма ба кулли мардуми ғариб ширкати Муҳиддина тавсия метавам барои гузаштани граница. Ина рақамошон, марҳамат, занг бизанед. Шуморо аввалаш Худо, охираш Худо, соқу саломат бурда граница меорад. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. Мерем тамошо.